салом, як хабар. рӯзи 7 ноябр дар Вашингтон бо иштироки ҳунармандон аз Тоҷикистон бо номи овози Тоҷикистон танини азиз шоми мусиқӣ баргузор мешавад. аз вазорати фарҳанг ба Азия Плюс гуфтанд ки дар ин шоми мусиқӣ 10 сарояндаи маъруфи Тоҷикистон аз ҷумла Исмоил Назриев, Тахмина Ниёзова, Фотима Машрабова, Нозия Кароматулло ва дигарон иштирок менамоянд. дастаҳои рақси Гулрез ва Зебо инчунин 6 мутриби созҳои миллӣ дар ин шоми мусиқӣ иштирок хоҳанд варзид. бояд гуфт ки даромад ба шоми мусиқӣ ройгон аст, аммо бояд аз қабл тавассути пойгоҳи Ивент Брайт сабти ном кард. баргузори шоми мусиқӣ дар ҳолест ки президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 6 ноябр дар Вашингтон дар ҳамоиши Осиёи Марказӣ Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ширкат меварзад. аз Зедмобайл миллионро гирбурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.